баҳор давраи арзёбии шабушки сар мебошад. хориш, пӯстпарда ва рехтани мӯи сар нишонаҳои бемориҳои пӯсти сар мебошанд, ки бештар аз ифлосшавӣ, равғании зиёд ва микробҳо ба вуҷуд меоянд. тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, на танҳо сари кӯдакон, балки ҳатто сари калонсолон низ баъзан шабушк мезанад. аз ҳамин хотир имрӯз дар барномаи насиҳатҳои муфид мо ба шумо дар бораи роҳҳои аз ҳама осон нест кардани шабушкҳои сар бо кӯмаки хигиеника маълумот медиҳем. барои пешгирии чунин мушкилот нигоҳдории гигиенаи сар, шустани мунтазам бо шампуне ки таъсири зидди бактериявӣ ва зидди пӯстпарда дорад хеле муҳим аст. бемории педикулёз ки боиси шабушк задани сар мегардад, одатан бо нишонаҳои зерин аз худ дарак медиҳад. хориши бештар дар қисмати пушти сар ва паси гӯшҳо эҳсос мешавад. дар пӯсти сар доғҳои сӯхчатҳо пайдо мешаванд. дар қабатҳои мӯи сар ҳашаротҳои хурдхурди андозаашон ҳамагӣ 2-3 мм, рангҳояшон сиёҳчатоб, яъне шабушк ва ришк пайдо мешавад. барои халосӣ аз шабушк чӣ бояд кард? сари ҳама аъзоёни оиларо бибинед, чунки шабушк бо осонӣ дар муддати кӯтоҳ аз як шахс ба чандин нафари дигар гузашта метавонад. шампуни хигиеника ва лосьёни хигиеника маводҳои аврупоӣ буда сифати аъло ва натиҷаи хуб доранд ва бо таркиби махсус барои тозагӣ доранд. аз дилхоҳ дорухона шампуни хигиеникаро харида, онро ба сари ҳамаи аъзоёни оила, ки шабушк доранд, молед ва ба рӯймол бандед. 20 дақиқа пас сарро бо шонаи махсуси дандонмайда, ки дар қуттии хигиеника мавҷуд аст, дар зери оби равон шонакунон шустан лозим. ба фарзандонатон фаҳмонед, ки кӯлоҳ, мӯйқапак, шарф, шона, либос ва дигар чизҳои шахсии худро ба дигар кӯдакон надиҳанд, аз они кӯдакони дигарро истифода набаранд. ҳангоми бозӣ бо ҳамсолонашон аз тамоси мӯй ба мӯй эҳтиёт бошанд, то аз дигар кӯдакон ба сарашон шабушк нагузарад. бо хигиеника оилаи худро аз шабушк муҳофизат намоед.